абуруус мегира меёраш, ҳамун абуруус мегира, ҳамун меҳмона меёра. ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда будай. Абуруус хонаш меёра. Меёра меҳмона хай намешонса ин меҳмона кияи мақсад чияю. Вақти меҳмон медроя хонаи абурууста дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надошту. Дастархон партофта не инҷа доиман ки дастархони мо доим кушодай. Ҳамин меҳмонои меомагӣ мехал мераванд. Баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораӣ? Абурӯсҳо мепурсад. Мега бародари азиз биёед масъаларо равонем, ягон пиёла чой бигир, ягон чизак бигиред, хай гирад. Ки хаку одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай челай. Мега ма бояд қадди шиносшам ки бошад. Иншоалло ҷои хуб ёфтам. Баъд бо мепурсад, мега хай ака меҳмони бародари азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. Ма як одами бекорам. Лекин ҳамин як масъала қадди доим сари кор дорам. Ҳамин куҷоида ки як пулдор мебара занша мегирам. Кори ман бутаст ҳамин. Ҳамин куҷоида як пулдор мур ҳаракат мекунам ки зани ҳамро ман бигирам. Инам тари мехӯрам мекардам. Тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. Баъд номи да ин одамам адресша медониста. Ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. Номира медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамун як минтақа оли як нафар ҳаст. Дар навбат дар ҳастам хеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. Ин мешнававу ягон гапак намегаву нону ова хаяки хурда хур дигар худо доно аю баланд мешаву хонаш мерав. Бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шикамба мехаридай. Шикамбаву почаки нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Мерава ду сеткада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш бибина ҳайрон мешавад. Мега е мардак, ин чӣ корай? Чӣ ягон хов дидӣ? Ин челия е мега занак. Мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. Дар бедорим дидам, инҷа мақсада инҷа бас мақсад чизе ҳаст биё бикунем.